бародари азиз, магазина дидем шерои нар масъалаи гурда, масъалаи барои оиладорӣ ва хохез кардан, ҳамин масъалаи лӯбои чиза бародарҷоно, ман номрӯра мемонам, марҳамат занг зед. Масъалаи қад дароз кардан бародаро, инаву намучадено гардандарозако, масъалаи ҳамаи бародаро шампунои хубай, лӯбои намудус китоби Қуръон бародарҷоно, масъад духиёи беҳтарин аст, нигаҳ кинен да бародарҷоно. Ина метавонем ки лӯбои время заказ кинем бародари азиз. ҳар чизе ки заказ мекунем бародарҷоно, як духии дига падарка карда мешавад аз номи бобои лангаре. Ина бародаро, масъала бародари азиз, чӣ чизе ки ҳамин дар кортон бипурсен мегӯянд, чӣ чизе ки бигӯен ҳамин инсон ҷошта ҷавоб метаҳина. диденаш мақсад нигаҳ кинен да бародари азиз, чӣ чизе ки дар кор